салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба сомонаи мо. навори имрӯза дар бораи ҳаёт ва фаъолияти ҳаҷвнигори шинохтаи мамлакатамон Дӯстмурод Шарипов. касоне ки дар канал меҳмон ҳастед, обуна шудана аз ёд набаронед, зангулаи каналро пахш кунед ва ман бошам сар мекунам наворро. Дӯстмурод Шарипов соли 1984 дар ноҳияи Сангтуда дар оилаи деҳқон ба дунё омадааст. ӯ аз хурдӣ хислатҳои аҷоиб дошт. фарзанди дӯстдори падар буд. дар мактаб бе вай ягон чорабиниро тасаввур кардан номумкин буд. баъди хатми мактаби миёна Дӯстмурод ба донишгоҳи санъат ва фарҳанги Тоҷикистон соли 2001 дохил мешавад. актёр драма ва киноро хатм мекунад. баъд ба сафҳои қувваҳои мусаллаҳ шомил мешавад. тӯли 2 сол сарбаландона хизмати модарватанро адо мекунад. ҳаҷвнигори ҷавон дар дилу дидаи мардум ҷо шуда буд. соли 2010 филми «Овораи ишқро» рӯи навор овард. ин филм ҳунари Дӯстмурод Шариповро, ки дар Афғонистон ва Ӯзбекистон ҳунарашро шинос кард. то ҳол ба 10 филм нақшҳои аввалро бозидааст. филми «Интизорӣ», филми «Ҷурагӣ», филми «Диско», филми «Адаб омӯз аз беадабон» ва ғайраҳо. айни ҳол Дӯстмурод дар талоши пешравии кинои тоҷик аст. ӯ мегӯяд бояд кинои тоҷикиро дар ҷаҳон ба арсаи аъло расонад. ташаккур ба он шахсоне ки наворро то охирша тамошо кардем. то видеоҳои меомада тансиҳату хонаобод бошед. мардуми эрон карантин карантин, мардуми афғон карантин карантин, тоҷдоро карантин карантин, ҳамзабоно карантин карантин, кризис кризис карантин карантин, кризис кризис карантин карантин, кризис кризис карантин карантин, кризис кризис карантин карантин. ана раҳо маҳкам шид, рафту омад монкам шид, дили ғариб бір ғам шид. ай худо ҷон чӣ гап шид, бозор ҳама қимат шид, аҳволи мардум бад шид, пул ба ҷайби мо қарӣ шид. ай худо ҷон чӣ гап шид. кризис кризис омадай омадай, кризис кризис омадай омадай, кризис кризис омадай омадай, кризис кризис омадай омадай. ай дасти и карантин дар киса намон яктин, билета қимат кард Путин, ана аҳвола бугин. қурби доллар боло шид, рубли Россия поён шид, евро касали қанд шид, ана аҳвола бубин. кризис кризис омадай омадай, кризис кризис омадай омадай, кризис кризис омадай омадай, кризис кризис омадай омадай. дари давру замона ишка ай худаш намона, худо разорат кане мора бенасиб намона. чӣ гуфтум ё нагуфтум, дарди дили худ магуфтум, чишта